Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳар як нафаре ки ҳамавақт дар бар монед. Рости видео мепартофтем, бисёриҳо дар комментария менавистанд ки аэропорт Жуковскиро хато накунем. Хеле шида буд наомада будем аэропорти Жуковскиро барои тафтиши ҳуҷҷат чӣ хеле гуфта. Агар видеои пеша кадоме ки тамошо карда бошад, ду бори охире ки омадем, баъди регистратсия гузаштан, пешаи таможни контрол даромадан, бисёриҳоро документ пурсида буданд, штраф карда буданд. Мақсад проблема шида буд ва мақсади видео ки хостем як бор дига биёем вазъията шумода маълумот расонем. Пешаи мавзӯъро сар кардан, ин номерҳо барои бедокументҳо граница ай ҷои зиндагӣ мекардагӣ мебара, мебиёра иншааллоҳ, ва номерҳо барои билети ҳавопаймо. ҳар ки ҷои дар кор мешава метавонем ба дили пир харидорӣ кунем. Хоб хато накунем, имрӯз бигем баъди обед дар аэропорт Жуковский қарор доштем, бародарҳоро рӯй кардем. Мехостем ай нафарҳое ки парвоз доранд интервю бигирем гуфти рӯзҳо ки худшон бигӯянд, вале бисёриҳо мақсад нахостанд ва кадр мемонам бинем ки дар таможни контрол ягон милисаам нест. Вақти рафтандам провожаткини бародародам набуданд ва нафарҳое ки бигем айдинаам да ҳамиҷа буданд пурсидем беташвиш, яъне нафарҳое ки ай аэропорт Жуковский билет дорен ё ки ай аэропорт Жуковский билет гирифтаниен, ба дили пир харидорӣ кунен. Беҳтарин ай мақсад ранги пеш тафтиши ҳуҷҷат нест, яъне нафарҳое ки документ надорен, нафарҳое ки проблема дорен метавонен ай ҳамин аэропорт бигирен. хобу як каме кадрҳое нишон медиҳем ки нафарҳое ки рафтагӣ нестанд шояд фикр кунанд ки аэропорт Жуковский калонтарай, не аэропорти хурдай, аэропорти оддиай бигем ва раҳгум намезанем. Масалан ранги аэропорти Шереметов, ранги аэропорт Домодедово калон нестай бинехтон.